салом дӯстон, дар ҷоми ҷаҳони футбол рақобатҳои гурӯҳӣ ҷамъбаст мегардад ва мо имкон дорем имрӯз аз ду гурӯҳи дигар натиҷагирӣ намоем. Аз гурӯҳи А мунтахабҳои Нидерландия, Қатар ва тимҳои миллии Эквадор, Сенегал ба майдони набард ворид шуданд. Ҳардуи бозӣ дар як вақту соат доир гардиданд. Мо чун ҳамеша аз рӯзномаи ҷоми ҷаҳон оғоз мекунем ва дигар хабарҳои муҳимам ҳастанд ки дар як шабонарӯзи охир дастрас шуданд. Чун ҳамеша аз шумо фақат лайк ба ин видео ва обуна шудан ба канал хоҳиш мешавад. Баъди ин сар мекунем. Дӯстон, бозиҳои гурӯҳии ҷоми ҷаҳон ба тамошавии худ наздик омаданд ва моро бозиҳои ҳалкунанда барои ба плей-офф баромадан интизор аст. Австралия кӯшиш мекунад аз мунтахаби Дания хол ба даст орад. Тунис қувваи худро бо фаронсавиён месанҷад. Арабистони Саудӣ ҳамаи қувваи худро сарф карда кӯшиш мекунад Мексикаро мағлуб созад. Дар бозии ҳалкунандаи гурӯҳи С рақобат мекунанд Полша ва Аргентина. Оё Месси метавонад дастаи худро ба яккашфинал барорад? Тамошои бозиҳоро метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Нидерландҳо ҳарчанд барои ду бозии аввал хеле зиёд танқид мешуданд, вале тавонистанд бо ишғоли зинаи якум аз гурӯҳ бароянд. Онҳо бар ивази савияи баланд ин марҳиларо пушти сар карданд ва дар охирин рақобат низ бе мушкилӣ бар тими мизбон дастболо шуданд. Бозингари ҷаҳони Нидерландҳо Коди Гакпо дар мавсими ҷорӣ дар 29 бозӣ 17 гол ва 18 ассист дорад. Ҳамчунин ӯ якумин бозингари голландие шуд ки дар се бозии якуми ҷоми ҷаҳон паёпай гол зад. Бозии дигари ин гурӯҳ барои саҳмияи дуюм буд ва Сенегал дар он бар Эквадор дастболо гардид. намояндагони он сӯи уқёнус аз худ таассуроти нек боқӣ гузоштанд, аммо африқоиҳо пурқувват буданд ва агар Садио Мане дар сафи Сенегал рост мебуд, шояд онҳо мисли Ганаи соли 2010 дар ҷоми ҷаҳони имсола исьён мекарданд. голҳои Сенегалро дар рақобат бо Эквадор Исмаил Сар ва Калиду Кулибалӣ заданд. дастаи африқоӣ танҳо бори дуввум баъд даври яккашниҳоии ҷоми ҷаҳон роҳ ёфт. Алио Сисе дар замони футболбоз буданаш соли 2002 дастаро ба плей-офф бароварда буд ва ҳамакнун ба ҳайси сармураббиам ба ин дастоварди бузург ноил гардид. Сенегали Snoop Dogg сазовори баромадан ба плей-офф буд ва аслан 4 сол пеш бояд ин корро мекарданд, аммо он вақт омад аз онҳо рӯй гардонд. Дар гурӯҳи дигар низ ду бозӣ дар як вақту соат дар дили шаб баргузор шуданд. Мунтахаби Англия танҳо дар ҳолати аз гурӯҳ намебаромад ки агар Уэлс онҳоро бо фарқияти 4 гол мағлуб менамуд. Ин дигар аз олами фантастика аст. Баръакс, Англия бо сарфаи нерӯ ба дарвозаи бародарони худ аз Уэлс 3 гол зада бо касби зинаи аввал ба плей-офф рохат гирифт. бозии муҳими ин гурӯҳ бо иштироки мунтахабҳои Эрон ва ИМЕА баргузор шуд. дар томи марҳилаи гурӯҳӣ баҳои ин бозӣ баробар ба финал буд. Эронро натиҷаи мусовӣ ба плей-офф мебаровард, дар ҳоле ки ба ИМЕА танҳо ғалаба лозим буд. насли нави футболбозони амрикоӣ муассиртар буданд. ягона голи ситораи асосии ИМЕА Кристиан Пулишич амрикоиро ба даври яккашниҳоӣ баровард. Эрон албатта он дастае нест ки дар ҳаяташ Али Деи, Али Каримӣ дошт. дар будани онҳо амрикоиҳо нимаи майдонро ҳатто намегузаштанд. Амрико пурқувваттар аст ва замони ба футбол ноошно будани онҳо паси сар гардидааст. ҳамин тавр аз гурӯҳи Б тимҳои миллии Англия ва ИМЕА ба плей-офф роҳашонро ҳамвор карданд. ду ҷуфти даври яккашниҳоӣ аллакай маълум ҳастанд. Нидерландия бо ИМЕА ва Англия бо Сенегал бозӣ хоҳанд кард. дар назари аввал фаворитон аён аст, аммо ман эҳсос мекунам ки Амрико ва Сенегал муқобилияти шадид нишон медиҳанд. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? масъалаи трансфери Кристофер Нкунку ба дастаи Челсии шаҳри Лондон ҳал шудааст. бозингари мазкур футболбози дастаи шаҳри Лондон мешавад. аз чанд варианти олие ки барои ин бозингар пайдо шудаанд, ӯ маҳз лондониҳоро интихоб кард. инсайдери номери 1 олам Фабрицио Романо дар твиттераш навишт ки Нкунку ба Челси хеле наздик аст. дар роҳи ин трансфер дастаҳои дигар мехостанд амлагари фаронсавиро ба тарафи худ кашанд, аммо дар ниҳояти кор худи Нкунку ҳам Челсиро интихоб кард. гуфта мешавад ки футболбози RB Leipzig ҳанӯз моҳи сентябр муоинаи тиббии Челсиро гузашт. шаҳрномаи бозингари фаронсавӣ тобистони соли 2023, яъне пас аз тамом шудани мавсими ҷорӣ, ба итмом мерасад. гуфта мешавад ки Челси барои трансфери ин футболбоз ба RB Leipzig 60 миллион евро пардохт хоҳад кард. байни ин ду даста аз пеш қарордоди даҳонӣ будааст ки тибқи он Leipzig ваъда дод ки Нкункуро ба ягон даста намефурӯшад, танҳо ба Челси. барои Нкункуи 25-сола ҷоми ҷаҳони Қатар метавонист аввалин мусобиқаи бузург бошад, аммо дар тамринҳои тими миллии Фаронса бозингари номбурда осеб бардошту аз ширкат дар мондиал бенасиб гардид.
реал мадрид ба ҷои ҷуд беллингем метавонад ба футболбози дигари хатти нимҳимоят таваҷҷӯҳ намояд. сухан дар бораи нимҳимоятгари аргентинӣ Энцо Фернандес меравад. ин бозингар айни замон дар футболи бошгоҳии шарафи дастаи Бенфикаро ҳимоя мекунад. Фернандес дар ҷоми ҷаҳон дар ҳайати мунтахаби Аргентина бозӣ мекунад. ӯ аллакай аввалин голи худро дар мундиал ба сама расонд. ин гол ба дарвозаи дастаи Мексика буд. варианти асосӣ барои реал мадрид ҷуд беллингем аст, аммо барои ин нимҳимоятгари англис дастҳои зиёд мубориза мебаранд. аз ҷумла ливерпул номзади асосӣ барои харид кардани нимҳимоятгари ҷавон ба ҳисоб меравад. мерсайдиҳо тобистони гузашта имконияти ҷалб кардани Тучуамениро аз даст доданд. реал он вақт пешдастӣ кард. аз ҳамин лиҳоз ливерпул дар масъалаи ҷалб кардани беллингем ақиб будан намехоҳад. байни беллингем ва Энцо Фернандес кадомашон қавитар ҳастанд, ин ҳам як суол аст. онҳоро метавон бо Камавинга ва Тучуамени қиёс кард. дар ҳоле ки ҳама дар бораи Камавинга ҳарф мезаданд, Тучуамени дар сояи ӯ бозии беҳтар нишон медод. дар ҳолати беллингем ва Энцо Фернандес ҳам метавонанд ҳамин чизро ишора кард, вале зур будани худро нимҳимоятгари аргентинӣ бояд собит кунад. мавзӯи пироҳани мунтахаби Мексика ва Мессиу боксёри мексикоиро аллакай медонед. нимҳимоятгар ва капитани мунтахаби Мексика Андрес Гуардадо дар ин маврид ибрози андеша карда, ба Канелос фаҳмон ки утоқи либосбозкунии футбол чӣ маконест. Канело намедонад ки раздивалка чӣ аст. он чизе ки боксёри машҳур гуфт гапи ахмақона аст. ҳар он нафаре ки ягон маротиба дар утоқи либосбозкунӣ набудааст намедонад ки он ҷо чӣ рух медиҳад. ин ҳолати қаторӣ мебошад. ҳар он либосе ки дар замин қарор дорад, кормандон онро мегиранд ва пасон ба шустушу мебаранд. ман ҳам футболкаи Мессиро ба замин партофтан чун медонам, онро кормандон аз фарш гирифта барои ман мешӯянд, ишора кард Гуардадо. яъне агар ба замин партофтани пироҳани варзишӣ сабаби илату куби як футболбоз шавад, пас Гуардадо мегӯяд ки ҳамаи футболбозон бояд бо чашмони сиёҳ ва биниҳои шикаста бигарданд. ҳамчунин дар ин бора худи Майк Тайсон ҳам ибрози ақида кард. ӯ ҳам тарафи Мессиро гирифт ва ҳатто огаҳ кард ки агар Канело таҳони худро маҳкам накунад, ӯ маҷбур мешавад ки баъд аз гузашти солҳои зиёд карьерашро аз сар гирад ва боз ба ринг ворид шавад. ҳама акнун пай бурд ки Канело дар ибрози чунин андеша ноҳақ аст. шояд худи ӯ ҳам ин чизро пай барад, аммо тавассути Месси номи худро боз шиностар карданест. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.